салом алейкум дӯстони азиз, соза нағзани саломатиҳо хуб ай тамошобинони азиз, навори имрӯзаи мо имрӯз аз бозори Корвон тарафи Тилло бозор анам сеюм даромадгоҳ ай якум қатор баъзи ворид мегардем. ма шумо да бо нишон метиҳам акция рафтеста, акцияи калон марҳамат пойафзолои мардона беҳад сифатҳои хуб вориди дарвоза ки гаштен амин ряди ростаки духтаро мана тамошобинони азиз распродажа рафтестай бинен обувҳои 350-400 сомона 150 сомон шидагиай обувҳои мардона марҳамат вориди сеюм даромадгоҳ ки гаштен биёен ростаки байни 7-уму 8-ум қаторда анами нуқтаи савдо қарор дора. мана чӣ намуде ки мехоҳен иҷада истеҳсоли ҳам гуанҷу ҳастай ҳам турки ҳаст ва ҳам бори узбекистон сифатҳои нағзш марҳамат бинен ҳамаи размеро ҳастай. мана ино ҷошуна иваз кардагиян барои ҳаваи духтарако распродажа эълон кардан. марҳамат ҳамаи ҳамино борои мир обуфан. ина касседа дар кораи духтарако бинен чӣ хушрӯан. марҳамат ҳам туфли ҳаст ҳам макасимка ҳамаи чӣ доранд. хулас бо худтон биёен ай пеш бо нақстар мешавад ба ҳазур метавонед ки интихоб кунен чӣ туҳфа кардание чӣ барои худтон мегирен агар мардҳо тамошо дошта бошанд. мана бинен интихоб чихе бисёр ай иҷада чӣ моделе ки дар кораитона ҳастай. мана аз ин тараф ҳам нишон метиҳем духтарако то ин ки ба ҳазур моделҳоро тамошо кунен. мана ин моделҳоро бинен хушрӯ. мана ҳама намуд фасон ҳаст духтарако чӣ стиле гӯен иҷада пайдо мекунен. пойафзолои мардона ина бинен духтаро нархҳои пешинашон 350 сомон буд ҳозир 350-400 сомон буд ҳозир аз продажада 150 сомон эълон шудагиай. мана пешниҳод шудагиай каддо меша ки мегирен биёен ай пеш як маротиба тамошо кунен сифатча хича ҳама тарафа баъдан метавонен ки харидорӣ кунен. хелиҳои ҷудогунаам доре на и ай обуфая ина духтаро хулоса бинен чиқа интихоби васе инёша бинен бо чихе хушрӯа. макасимкаям ҳастай тамошобино. мана ҳама намуд ҳама моделҳои хушрӯ макасимкао ҳастай. мана як бори дигар такрор мекунем наворе ки айни замон шумо тамошо карда истодаен аз бозори Корвон тарафи Тилло бозор сеюм дарвоза байни 7-уму 8-ум қатор. мана бинен чихе бисёра иҷада чӣ ранге чӣ моделе дар кораитона духтаро иҷада пайдо мекунен. тамошобинони азиз обувҳои мардона мана бештар ки занҳо тамошо мекунанд барои ҳавай духтаро гуфта муроҷиат мекунам. мана мардҳое ки агар тамошо карда бошанд биёен ина ҳастай балшмеркоям ҳастай маламеркаям ҳамаи чи ҳаст иҷада чӣ хеле гуфтум ино ҳамашон истеҳсоли турки узбекистон ва хитояй. мана сифатҳои хубуш бинен чихе бисёра иҷада кадом намуде ки мегирен ами 150 сомон пешниҳод шудагиай. мана бисёр ҳам хушрӯай диде. бо ҳамин навори имрӯзаи моро ҷамъбаст мекунем. тамошобинони азиз метавонен биёен аз пеш бинен баъдан харидорӣ кунен. хайртона бурҳои оянда.